Ассалому алайкум, домлаи муҳтарам. Ҳоҷӣ Мирзо, шумо гуфтед, ки агар зан гирифтед ва он зан агар нодухтар баромад, ӯро талоқ накунед, сири ӯро пӯшонед. Охир табиати мо намекашад. Инашда чӣ мегӯед? Мо чанд бор бародаро аз мо савол карданд. Дар асл 2000 3000 доллар метиҳем, шаб рӯз саргардонем ба хотири гирифтани зан. Вақте меорем, бева мебарояд. Мақсад, дар мардуми мо нодухтар мегӯянд ё мегӯянд букораташ зоил шудааст. Пас шумо гуфтед, ки сири онҳоро пӯшонед, бо онҳо ҳаёт ба сар баред. Охир табиати мо намекашад. Инашда чӣ мегӯед? Додари азиз, ман ба табиати ту кор надорам. Табиати ту мекашад, намекашад. Ман гуфтам он чизеро, ки Худову Расул гуфт. Ман агар мегуфтам, ки додари азиз, тавсияи Ҳоҷӣ Мирзо барои ту ин аст, ту инҷа да мегуфтӣ, ки Ҳоҷӣ Мирзо сад номаъқул кардааст. Вале ман барои ту он чизе, ки Худо ва Расул гуфт, ҳамона гуфтам. Паёмбари гиромӣ мегӯяд: من فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. یک حدیث. دوم: ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. دو حدیث. لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. سه حدیث. من غسل ميتا فكتم عليه غفر الله له 40 مرة. چهار حدیث. حدیث های پیامبر گرامی است. دادر عزیز، حالا تو جوانی، آره، شاید اون قدر مطالعه که من در کتاب کردم، شاید اون قدر ناموس و ننگ که من دارم تو نداری. دادر، تو را طبیعتت نمیکشد. فکر میکنی که من در کار همین دخترها راضیم یا طبیعتی من میبردارم. منم در جای تو باشم، سه طلاق نه، 100 طلاقش میکنم. منم طبیعت رو نمیبردارم. ولی گفته ایستادم که خدا و رسول گفت. طبیعت ما جاش دیگر است، آن چیزی که خدا و رسول میگوید جایش دیگر است. پیامبر میگوید کسی که در همین حالت سیر همو انسان میپوشاند، خدا سیر او را در روز قیامت میپوشاند. ببینید، حتی پیامبر میگوید من غسل میتا، تو یک آدم مرده را وقتی میشویی، مرده را، فکتم علی، بعدا میبینی در بدن مرده هر گونه گویم چیزهایی که با گفتن او در بیرون مردم همه شاید لعنت بر همون مرده گویند، یعنی در وجود او هر چیزهای ناخوبه میبینی. پیامبر گفت تو اونها را دیدی در حالت شستن، فکتم علی، ولی تو پوشانیدی او را، به کسی نگفتی. خب، غفر الله له 40 مرة. خدا میگه به خاطر آن که تو سیری همین مرده را پوشانیدی، به کسی نگفتی، من که خدای تویم 40 بار گشته و برگشته مغفرتت میکنم. برادر، 40 بار مورد مغفرت من تو را قرار میدهم. به خاطر یک مرده را تو کمبودی های مرده را وقتی میپوشانی، وقتی مرده را کمبودیش پوشانیدن این ثواب باشد، زنده در چی ثواب میگیری؟ برای من برادر عزیز، طبیعت تو خیره شود، طبیعت ما خدا داناست چه حالت پیدا میکند. تا اگر همون زن در جایگاه خوابت اگر نادختر یافتند، طبیعتت ویران شود. ببین، او زنی تو بود. Он ба ман на хоҳар буд, ту на ба ман додарӣ, фақат бародари муъминӣ хоҳари мусулмон аст. Ман аз инҷа дида табиатам хира мешавад, вайрон мешавад. Ман дар кӯча дидагӣ хоҳарову модароеро ки дар ҳолатҳои бехудоӣ қарор доранд, он дам табиатмон хира мешавад. Бар ҳамин додарои азиз, ин ҳукми худост. Пӯшонен, агар хоҳен марҳамат зиндагӣ кунен. Ваъда ҳаст ки худо сирта мепӯшонад. Вале агар гӯӣ на, ман мисол табиатам намекашад, ман бо ҳамин одам мақсад надорам, дигар муҳаббат намешавад, кори ту талоқш ку рафтан гирад. Вале пӯшонӣ хуб, напӯшонӣ ҳам ман тура намегӯям гунаҳгор мешавӣ, фақат аз ҳамин савоб маҳрум мешавӣ. Ин қадар кор аст. Ё агар бисёри бисёр дилсӯз бошӣ, додари азиз, ошкорш накун, ошкорш накун. Бар дар хонаи ҳамун падараш ё модараш гузору ягон чизи дигаре бигӯ ки мисол маъқулум нашид, ё ягон чизи дигареро мисол. Зеро то дар ин ҳолат дигар ин духтар худо доност ки мардҳо дигар ба суроғи биёянд. Ин ҳамин аст, ҳеҷ чизе дигар мо зиёдтӣ нагуфтем. Он рӯз як додар пеши ман омад, шояд дар ҳамин ҷамъ ҳузур дошта бошад. Саҳар буд, соати 6:30 буд, ман чим 7 саҳар. Омад аз бечора, дастош меларзад. Ҳамон шаб занг гирифта. Дастош меларзад, лабош меларзад ки ҳамин қадар меҳнате ки ман кардам, намедонам чӣ сабаб бошад, на дуюм зане ки мегирам нодухтар меёбам. Бале додари азиз, манам медонам ки агар занеро ки шумо дар ҳолати нодухтар ёбед, шояд ки ман агар ҳарчи барои ту насиҳатам кунам, ту ҳар боре ҳамун зана мебинӣ, ҳамун ҳолат ба ёдат мезанад. Ҳар боре ки ту бигзор соҳиби 10 фарзандам ки шавад, ҳамун кори зишти ӯ аз гӯшаи дили ту кӯрак намешавад, нобуд намешавад, мемонад. Вале ин дар зиндагӣ бисёр халал дорад. Вақте дар зиндагӣ муҳаббат набошад байни зану шавҳар, ин халалаш дар ҳад хайрхоҳ ҳастем, далолати ба хайр мекунем. Додарои азиз, боз мегӯям, аз байни ҳамин ҷамъиятҳои мо, аз байни ҳамин имрӯз 8 масҷиди ҷомеъ дар шаҳри Кӯлоб пур аз намозхона. Оё фикр мекунед ки ҳамаи ҳамун бачаакҳои хушфеъланд? Ҳамаи ҳамонҳо гӯем ки дар ҳолате ки агар дасти ба зино биёбанд, зино намекунанд? Мекунанд зино. Эҳтиёт кунед бародарои азиз ва гиромӣ. بگذار همین نمازهاتان، همین محبت و همین عشق که امروز دارین، همینها دستگیرتان شود از این کارهای ناخوب. همیشه پوش گردانین. او حدیثی که 7 طایفه در زیر عرش خدا هن، یک تاش کی بود؟ یک تاش همون بود که زنی که بسیار حسن دارد، پیامبر گفت بسیار حسن دارد، جمال دارد، مال دارد. ببین، دعته امرأة ذات حسن و جمال. بعد شما جوانا را دریاب میکنه و میگوید مقصد ماشینت میفاره، مرحمت. خانه با تمام شرایط میخواهی، رفت مرحمت. خانه من، پول من، چیزی میخوای برای لباست، برای خانت، کمک پولیش از من. فقط چیکار کن؟ فقط تو با من زنا کن، تو با من عشق ورزی کن. پیامبر گفت که اگر همین جوان در جواب همین خیل زنی صاحب جمال، پولدار، شرایط دار گوید اینی اخاف الله، من از خدا میترسم، همین اگر گوید، پیامبر گرامی گفتند وی در زیر سایه عرش الهی است. خدا کند که اگه توفیقای ما را، خدا ترسی ما را تا به همین حد رساند. خدا کند. امروز بچه های ما، برادرای ما صاحب جمال خودشان میکابند. برای صاحب جمال هزارها دلار صرف میکنند که پدر مادرش از گشنگی را مردگی ای، ای گرسنگی را مردگی است. دادر خواهرش محتاج ای، پول در عمود دم به همون زن فاحشه صرف میکنه و اولادهای خودش، یا گویم در همسایه داریش بیچاره یک بار دروازه او را کشاده نان او را خوردگی نیستند. در نماز شام تسبیح گرداندن درست است یا نه؟ دوم، گوشت زرگوش یا خرگوش حرام است یا حلال؟ برادر عزیز و گرامی، در هر یک نماز من سبح الله فی دبور کل صلاتین ثلاثا و ثلاثین و حمد الله ثلاثا و ثلاثین و کبر الله ثلاثا و ثلاثین وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. پیامبر میگه که کسی از پس هر یک نماز اگر 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، آخر کلمه صدومی که با اون پیوست می شود لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و هو علی کل شیء قدیر پیوست کند، خداوند اگر مثل کف که بحر که خطا داشته باشد الله مغفرتش میکند. برای همین هر یک پس نماز ما تسبیح ها را گوییم. دادرای عزیز، گوییم درست است، یگان زلال و زیانی ندارد. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. این حضرت معاذ پیامبرمان گفته بود لا تدعن فی دبور کل، حضرت معاذ گفته بود پیامبرمان که هیچ وقت از پس نماز همین دعای اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک فراموش نکن. گوشت خرگوش و زرگوش هر دو حلال هستند. خب داملا حاجی میرزا، ما یک گروه مخلصان شما سوال داریم. نماز بامداد را اگر در خواب مانید تا ساعتی چند خواندن ممکن؟ میگن که تا 11 خواندنش ممکن. خب میگویند که اگر در نماز صلوات نخوانی نمازت در هوا معلق میماند. التماس باید اکو صلوات هم اللهم صل علی محمد کما صلیت علی ابراهیم سنتن، اگر نخوانین نمازتون خدا قبول میکنه، نمازتون از گردنتون ساقط، ولی به سبب نخواندنش ترک سنت میشه و گناهگار میشه. شما در او چی گناهگار؟ هم تا سوال همین بود، گناهگار میشوید صلوات نخواندن، همون در نظر دارم. دوم، نماز بامداد اگر در خواب زدین تا ساعت 11 تا ساعت اگر 12 را هم که شما فرض سنت چه یک جای هم خوانین درست میشه، به سبب خواب در خواب ماندن تو نه قضا نمیشود، وای قضایی نیست. وای هم تا نماز میخوانیم که Гӯем на қазоӣ мехонем, на вақтӣ. На қазо шудааст, на вақтӣ. На вақташ гузаштааст. Ҳар душа мехонем. Суннатшам дар тобиати фарзш мехонем. Барои ҳамин ҳолат аз пайғамбар мо рух дода буд, суннат ҳамроҳи фарз хонда буданд. Дар хоб монда буданд пайғамбар. Салом домла ҳоҷи Мирзо, хоҳиш мекунам ҳамин ҷумъа савол гӯед, саволи маро ҷавоб гӯед. Ман зани дуюм гирифтам. Маро мегӯянд ки ту дар ҷодуи ин зани дуюм афтодӣ. Ман бовар кардаму ӯро се талоқ кардам. Чӣ ривоят дорад? Ривоятш ҳамин ки қаврда Худо дар қиёмат мекунад. Ин ҳамин ривоят шад. О ту зан наметавонӣ гирифта, киҷо зан мегирӣ? О зангири мисол зангир ранги ту мешавад. Ба як гапе ки мисол ту дар ҷодуи зани дуюм ғалтидӣ, ба ҳамин тамом зана се талоқ мекунӣ. Ба як маъноеро дорад ки Худо як доду ту бо гирифташ. Ин ҳамин хела доду гирифт. Ин дузанагӣ кори ҳар кас нест. Ҳар кас ҳам дузана шида наметавонад. Ида хела ҷигар ранги гов дар кор ки дузана бошӣ, сезана бошӣ. И ба ҷигарҳои мо ту намешавад. Ида говори ҷигар дар кор. Ям хела марда ки бигем хубе ҳай, дилсӯз ҳай, барои миллат чам дилсӯз ҳай. Имрӯз ае ки қади рада зино кардан мегардану номошон зинокор мебара соҳиби хонаву дарш мекунад. Бо як оилаи дигара ёрдаму кӯмак мекунад, ганда аст. Ин як ёрдам ай ҳам дар миллат, ҳам дар дин. Вале талоқ накунед. Меган хая ку зани аввал ҳамин хел аст. Мегад ки ӯ тура ҷоду кард, ӯ тура фалон кард. Хуб, домлои муҳтарам ҳоҷӣ, баъди салом хоҳиш мекунам саволи ман да ҷавоб гӯед. Хоҳари исломии шумо аз шаҳри Душанбе. Ман соҳиби ду фарзанд ҳастам. Мо якҷоя бо шавҳар 7 сол зиндагӣ кардем. Зиндагӣ нағз доштем. Дар охири зиндагиамон як зани бешавҳар пайдо шуду бо шавҳарам бо ӯ муносибати дӯстӣ пайдо кард ва ман бо ӯ бо телефон суҳбат кардам ва фаҳмидам ки ман зани ҳамон мард ҳастам ва фаҳмонидам ки ман зани ҳамон мард ҳастам ва ӯ дар телефон ба ман ҷавоб дод ки вай мард зан надорад. Ӯ гашта бо шавҳарам телефон карду гуфт ки зани ту ба ман занг зад, гуфт ки ман зани ҳамон мард ҳастам. Шавҳарам дар ғазаб омаду ба модарам телефон карда гуфт ки духтаратро се талоқ кардам. Ман ҳозир дар хонаи падарам. 1 сол мешавад ки бо фарзандҳоям зиндагӣ карда истодаем. Ӯ ба ману фарзандҳонам ёрдам мекунад ва омаду рафт мекунад ва ҳатто ҳамхоба ҳам мешавад. Ба саволи ман ҷавоб диҳед ки оё ин зиндагии мо дуруст аст? На, зиндагии шумо ҳаром аст. Дигар зиндагии ӯ зиндагии ҳалоле ки шумо қаблан доштед, ӯ аз даст рафта. Бисёр ин хеле одамо занҳоро талоқ мекунанд, бо зани талоқ кардагӣ бо зиндагӣ доранд. Барои ҳамин буд ки ҳамин пешиниҳои мо мегуфтанд ки занеро ки ҳамин талоқшидагӣ бошанд, нонша нахӯред. Ин гап бисёр як маънои баланд доштааст. Ин як хонаи ҳаром охир, як хонае ки гӯем ҳамунҷа ҳам зану ҳам мард ҳар душ зинокоранд. Вақте ки никоҳ набошад, вақте ки занеро ки талоқ кардӣ, ӯ куҷо қатъи зиндагӣ мекунӣ? Рав роҳҳоша ҷустуҷӯ ку, бипурс аз олимҳо, барои ту дастхат нависанд ё барои ту забонан иҷозат диҳанд, роҳҳоша фаҳмонанд. Баъдан ту метавонӣ ки мисол ё зиндагӣ мекунӣ ё намекунӣ, баъди фаҳмонидан. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ҳар касе ки зани дуюм мегирад ё зани сеюм мегирад, бисёри бисёр бо андеша кор кунед. Вазнинӣ дора, сахтиҳо дора, хоҳед нахоҳед, ҷангу ҷанҷолҳо дорад, нофаҳмиҳо дорад. Ҳамаи инҳоро ҷамъ карда баъдан шумо тараддуди зани дуюм мегиред, сеюм мегиред, ин кори шумо. Вале вақте тасмим гирифтем ки ман бояд соҳиби зани дуюм шавам, зани дуюмат баъди як ҳафтаву баъди як рӯзу баъди як моҳ талоқ накунед. Бисёр ноодамӣ ҳаст, бисёри бисёр. Бисёри одамое ҳаст ҳоле ки зани дуюма мегиранд, бешоро қат 1 моҳ, 1 сол, 2 сол зиндагӣ мекунанд, то ҳол соҳиби хонашон накарданд. Баъд дарди сари ҳамон акаву додару падару ҳамон дирӯз ҳамон намояндаҳои танзим даъват карда буданд. Имрӯз хостанд, ки ҳамин масҷид омада дар ҳамин ҷо як баромаде дошта бошанд. Мо гуфтем, ки хай, мо аз ҷониби шумо худмон баромадҳоро мекунем. Фақат як хоҳиш кардан. Рости бор ман хоҳишона иҷро накардаму, вале ба ҳар ҳол бояд ки иҷро кунем. Мақсад чун ҳамон хонаи Хуросон, ҳамон хонаи Хуросон имрӯз дар тамоми масҷидҳои шаҳр ба намояндагиҳои ҳамин гӯем, ҳатто чи аз масҷиду чи аз ҳукуматҳо дар мардум яшик гардониданд, то ки 7000 сомонӣ дига боз барои дохили ашёи хонаи ӯ харидан. Як кори хайр буд. 25 хонара ҳамин вилояти Хатлон соз карда дод. 25 хона, ин кори осон нест, бародар. Ҳозир дар хонаҳомон мову шумо бовар кунед, охи як ҷо барои гӯем ки ҳатто ҳам як оддитарин ҷой дар хонаҳомон сохтанда кори ҳазл нест, кори шӯхӣ нест. Вале ба дастгирии шумо, ба дастгирии ин қадар масҷидҳо 25 та хона барои 25 оила дар Хуросон бунёд шуд. Ӯ имрӯз аллакай дар дохилаш зиндагӣ доранд. Кори хубай, кори хайрай. Аку ин пастӣ фақат ба ҳамон ноҳияи Хуросон нест, ин мусибатҳо ҳам шояд ба сари мо ҳам биёяд. Худо доно ҳаст. Хоб, як замоне кулоби морам об зада буд, ба ёд дошта бошед, аз тарафи ҳамин Қурғонтепа чӣ қадар то халадене ки то курпачаву то таксарию ман ёд дорум, дар ҳамон масҷиди бобои мулло дар боло буданд, то ин нону меовардан мерехтан, ҳамон масҷидҳо пур буд. Кӯмак мекардан. Ако ин муъмин, бародари муъмин ҳамин аст. Вале ман гуфтам, ако мо яшик намегардонем. Ростӣ бор ҳамин яшикгардонӣ худаш бисёр кори паста, намешидагия, хоҳишам надорем. Вале аз шумо хоҳиш мекунем, ки ҳамун сандуқҳое ки дар берунанд, ай дастон омадагӣ чизе бошад, барои ҳар як масҷида як ним ҳазори ҳазор сомонӣ гӯем, ки болошон мондагианд, ки ҳамина бояд то рӯзи якшанбе хонаҳо пур карда шавад, душанбе бояд супорида шавад. Барои ин агар чизе аз дастон меояд, ҳамон яшикҳо дар берун мепартоем, ба хотири савоб, ба хотире ки ҳамаш ҳамонҷа ирсол мешавад. Худо ҳамаи шуморо дар ҳифзи амонаш нигаҳ дораду иззати ҳамаи шуморо Худо ҳам дар дунё, ҳам дар охират баланд гардонад. Омин ё раб. Хуш омаден. Ҷумъаи оянда, Худо хоҳад, ман дар атрофи панҷ саволе ки